салом бинандагони азиз, умедворем хуб ҳастед ва омодаи шунидани хабарҳо. Дар сархати рӯйдодҳои имрӯз 26 май дар бораи вокуниши вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон оиди роҳ наёфтани ҳавопаймои Сомон Эйр ба фурудгоҳи Бишкек. Тафсилоти нав дар қазияи Иззат Амон, дасткашидани ширкати сохтмони Техстрой аз бурдани муҳоҷирони тоҷик ба Русия, аз кор озод шудани пизишке ки оиди гумонбарони COVID-19 дар суд хабар дод ва дигар мавзӯъҳо маълумот медиҳам. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд ҷониби Қирғизистон бидуни огоҳии расмӣ ва қаблӣ ҳавопаймои Сомон Эйри Тоҷикистонро дар фурудгоҳи Бишкек қабул накард. ҳавопаймои ширкати Сомон Эйр ки шаби 25 май ба Бишкек парвоз карда буд, пас аз 4 соати интизорӣ субҳи имрӯз дубора бо мусофиронаш ба Душанбе пас гашт. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба радиозодӣ гуфт дар робита ба ин рухдод дертар маълумот ироа мекунанд. айни замон ҳудуди 100 мусофири дигари тоҷик ки бояд ба Тоҷикистон ва кишварҳои дигар раванд дар фурудгоҳи Бишкек банд монданд. рӯзи 24 май Улуғбек Марипов, раиси девони вазирони Қирғизистон, гуфт чанде пеш дар бораи комилан қатъ кардани равуо тавассути марзи давлатӣ бо Тоҷикистон қарор қабул шуд ва ин ваз то замони ҳалли баҳсҳои марзӣ идома хоҳад кард. бинандагони азиз, ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва дар барномаи хабарӣ гузориши муфассалро пешниҳоди шумо хоҳем кард. шаҳри Саратови Русия бо Тоҷикистон парвозҳояшро барқарор мекунад. дар ин бора раҳбари минтақавӣ Роспотребнадзор хабар додааст. интизор меравад нахустин парвоз аз ин шаҳр бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ба Тоҷикистон рӯзи 2 июн тавассути ширкати Сибир сурат бигирад. ба ҳамин тартиб Тоҷикистон аз нахустин кишваре хоҳад буд ки баъди пандемия аввалин ҳавопаймо аз фурудгоҳи Гагарини Саратов парвоз мекунад. Русия ба парвозҳои маҳдуди доимӣ ба Тоҷикистон расман аз 1 апрел иҷозат дод. ҳамзамон парвозҳои чартерии ширкатҳои русӣ байни шаҳрҳои ин ду кишвар идома доранд. дар айни замон садҳо нафар дар Душанбе вохӯҷанд ки аз ширкати Северни ветер билет харида буданд, ҳамоно барои расидан то Русия ба мушкил гирифторанд. шоми дирӯз парвози ҳавопаймои ин ширкат аз фурудгоҳи Душанбе ба Санкт-Петербург лағв ва боиси таҷаммуи беш аз 200 мусофир гардид. касе ба онҳо сабаби таъхирро тавзеҳ надодааст. ҳамин тариқ аз фурудгоҳи шаҳри Қурғонтепа корбарони радиозодӣ навор фиристода мегӯянд 3 рӯз боз наметавонанд ба Москав парвоз кунанд. ба гуфтаи мусоҳибони мо, баъзе аз онҳо билетҳои ширкати Северни ветерро 2 моҳи пеш харидорӣ карда буданд. ин дар ҳолест ки оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон ҳафтаи гузашта парвози ин ширкатро ба Тоҷикистон манъ кардаву баъдан гуфта буд ба таври истисноӣ барои бурдани мусофироне ки қаблан билет харида буданд иҷозат медиҳад. шӯъбаи вазорати корҳои дохилии Русия дар ноҳияи Печатники Москав барои кушодани парвандаи ҷиноятӣ дар нисбати рабуда шудани Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, аз ин шаҳр ҷавоби рад додааст. посухи мақомоти интизомӣ моҳи ҷорӣ ба дасти пайвандони Иззат Амон расид. дар ҳамин ҳол додгоҳи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе дирӯз муҳлати дар ҳабс нигоҳ доштани Иззат Амонро то 2 моҳи дигар дароз кард. вакили мудофиаи ӯ Саид Буҳрон Шарипов мегӯяд то имрӯз 16 нафар ба мақомот шикоят карданд ки Иззат Амон онҳоро фиреб додааст. ба қавли адвокат, онҳо то ин лаҳза ба ҳеҷ кадоме аз ин даъвогарон пулро пардохт накарданд, вале талош доранд ҳарчи зудтар ин корро анҷом бидиҳанд. ҳафтаи пеш Иззат Амон зимни суҳбат бо писараш аз кашолкорӣ дар корҳои тафтишотӣ шикоят карда буд. ёдовар мешавам, Иззат Амон рӯзи 25 март дар Русия ғайб зад ва баъдан дар Тоҷикистон пайдо гардид. наздиконаш ба қаллобӣ муттаҳам шудани ӯро беасос медонанд.
шумо сархати хабарҳоро тамошо доред. Ширкати сохтмонии русии Техстрой аз бурдани 1000 коргар аз Тоҷикистон даст кашидааст. Дар ин бора хабаргузори Азия Плюс иттилоъ медиҳад. намояндагони ин ширкат моҳи марти имсол ба шаҳри Хуҷанд омада муҳоҷиронро барои кор интихоб карданд. дар ин бора радиои Озодӣ низ гузориш дошт. қарор буд Техстрой моҳи апрел ба коргарони тоҷик билет харида ба Русия интиқол медод. аммо чунин нашуд. мусоҳибони Азия Плюс гуфтанд аз ин пештар ширкати мазкур 5000 муҳоҷиронро аз Узбекистон барои кор ба Русия бурда буд, вале муҳоҷирони узбек баъди расидан ба Русия фаъолият намудан дар ширкати зеринро рад карда ба ҷойҳои кории пештараи худ баргаштанд. аз ин сабаб ширкати Техстрой аз ҷалби коргарони узбеку тоҷик ба сохтмонҳояш даст кашидааст. ниҳоди муҳофизакори ҳомии Конститутсияи Эрон 7 нафарро барои сабқат дар интихоботи президентии моҳи оянда тасдиқ намуда аз сабти номи яке давталабони муттафиқи президенти ин кишвар Ҳасани Рӯҳонӣ худдорӣ кард. вазорати корҳои дохилии Эрон рӯзи 25 май дар поёни маъракаи пешбарии номзадҳо гуфт шӯрои нигаҳбон 7 давталаб Иброҳим Раисӣ, Муҳсин Ризоӣ, Саид Ҷалилӣ, Амирҳусейн Қозизода Ҳошимӣ, Абдулносир Ҳимматӣ, Муҳсин Меҳрализода ва Алиризо Закониро ҳамчун номзад ба курсии президентии Эрон дар интихоботи 18 июн тасдиқ кард. дар ҳамин ҳол шӯрои нигаҳбон аз сабти номи давталабоне чун Алии Лориҷонӣ, собиқ раиси парламенти Эрон, ноиб президенти кунунии Эрон Исҳоқ Ҷаҳонгирӣ ва собиқ президенти Эрон Маҳмуди Аҳмади Нажод худдорӣ кард ва тавзеҳ надод ки чаро онҳо аз ширкат дар сабқати раёсатҷумҳурӣ маҳрум шуданд. коршиносон Иброҳим Раисиро аз номзадҳои шинохта арзёбӣ мекунанд. ин Рӯҳонӣ бо раҳбари ҷумҳурии исломӣ Али Хоманаӣ равобити наздик дошта дар интихоботи соли 2017 аз президенти кунунии Эрон Ҳасан Рӯҳонӣ шикаст хӯрда буд. Назари Мирзода, раиси ҷамъияти тоҷикони шаҳри Санкт-Петербург ва собиқ консули фахрии Тоҷикистон аз номи ҳизби ҳокими Единаи Россия ба вакилии Думаи давлатӣ пешбарӣ шудааст. интихоботи вакилони Думаи давлатӣ моҳи сентябри соли 2021 баргузор мешавад. барои ниҳоӣ шудани номзадиаш Назар Мирзода бояд аввал дар овоздиҳии электронӣ дар сомонаи ҳизбӣ бар давталабони дигар пирӯз шавад. ӯ дар як муроҷиати видеоӣ дар ин сомона гуфтааст, яке аз ҳадафҳояш аз ҷумла расидаги ба мушкилоти муҳоҷирони тоҷик мебошад. Назар Мирзода 62 сол дошта дар ноҳияи Рашт ба дунё омадааст. ӯ наздики 40 сол боз дар пойтахти шимолии Русия кору зиндагӣ мекунад. Абдумавлон Абдуллозода, сардори маркази беҳдоштии вилояти Суғд, ки ҳафтаи гузашта аз бистарӣ шудани чанд нафар бо гумони сироят ба коронавирус хабар дода буд, аз мақомаш барканор шудааст. ба ҷои ӯ Тахмина Усмонова, ки то ин замон мудири бахши маркази беҳдоштӣ дар шаҳри Хуҷанд буд, таъин гардид. рӯзи 19 май намояндагони идораи тандурустии вилояти Суғд тасдиқ карданд, ки 4 нафарро дар робита бо коронавирус ва 15 каси дигарро бо аломатҳои илтиёби шуш зери назорат доранд. аз ҷумла Абдуллозода гуфта буд шаҳрванди 47-солаи Арабистони Саудиро бо нишонаҳои коронавирус дар шифохона ба карантин гирифтанд ва 3 корманди меҳмонхонаро низ ба гӯшанишинӣ фиристоданд. тасдиқи чунин хабар дар ҳоле буд, ки аз аввали моҳи январ то кунун вазорати тандурустии Тоҷикистон вуҷуди коронавирус дар кишварро рад мекунад. аз ин рӯ барканории Абдуллозодаро бисёриҳо ба ин изҳори назараш рабт доданд. худи ӯ дар суҳбат бо радиои Озодӣ сабаби барканориашро тавзеҳ надод. Абдуллозода охири соли 2020 ба ин симат интихоб гардида буд. қавосони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз дарёи Варзоб ҷасади як ҷавонзанро берун оварданд. дар бораи рӯи об баромадани ҷасад дар қаламрави деҳаи Ҷангала корманди Кумита дар ноҳияи Исмоили Сомонии Душанбе хабар додааст. ин зан тақрибан 20-22 сола буда ҳуввияти ӯ маълум нашудааст. ҳамин гуна сабаби ҳодиса низ рӯшан нест. ҷасадро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. тибқи ҳисобҳои расмӣ соли ҷорӣ даҳҳо нафар дар обҳои Тоҷикистон ғарқ шуданд, ки нисфашон ноболиғон ва ҷавонон мебошанд.
дар поёни суҳбат бароятон азизон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 26 май нархи $1 11 сомонӣ 30 дирам ва 1 евроро 13 сомонӣ 86 дирам таъин кардааст. 1000 рубли русӣ расо 154 сомонӣ муқаррар шудааст ки нисбати дирӯз 1 сомонӣ бештар мебошад. дӯстони азиз, тақдими хабарҳоро барои ин соат ба поён мебарам, аммо 3 соат пас шуморо дар барномаи ахбори озодӣ мунтазирам. рӯзи хубе дошта бошед. хайру хушнам мекунам.